Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Хеле ки мебинем имрӯз бо ош тайёр кардем. Имрӯз рӯзи шанбе ҳастад. Гуфтем иқа ош кунем. Хурама таъриф кунам биён пеши надирҳоятон, бароям ки хеле шуд ки наомадиан ошоншон касал буданд. Ош пош мекардам, роӣ мекардам, хеле хона намеомада. Расим имрӯз гирифта хона биёрем. Лабай бо сабзӣ мехӯрӣ? пеши сиёҳути сабзӣ майда накунем. ҳамхелкам дар гӯшташ бисёр шуда, хай кор наметавонад зиёд кунад, бо ягон вайда картошка кати сих кардан мехӯрем. ана мехӯрем. худат кушода наметавонӣ? Бро, хай. имшаб берун борон зада, чи дӯстони азиз бинед. Берун ҳавоне ки хунуки вай нест, ҳаво мулоимай, нағзай. Барои прогулка кардан. Ҳаво хушрояне ки мо биромада наметавонем прогулка кардан. Хонада кӯдако кати шиштем. Трезак шуда монем ки бӯи авқот бурод гуфта. ҳама ҷо чӣ қадр тар, ҳаво хушрӯ, беҳад нағз. бисёр аз тамошобинон дар комментария нависанд ки аҳамият натиёна вай комментарияҳои бадда ва ё айбахилишона менависанд. бале дӯстони азиз, ҳама хел ҳаста, ҳамамон одамое ки гапои хунук менависанд ҳама хел. ман вообще вай намекунам, аҳамият намедиҳам, даже удалит намекунам. Просто мегирам, полностью заблокировать мекунам, ки чтобы дуюм дубора мисалан комментария нанависанд. Шарт нест мисалан гапоя гӯш кардан. Не ки бо як хелош ҳаста, як гапо менависанд ки одамам хел ҳайрон мешавад. ман гирем ҳама хеле дӯстони азиз, раҳмат ки шумо ҳастен, комментариҳои хуб менависен, дастгирӣ мекунен. бовар кунед, ман беҳад хурсанд мешавам ки ҳамин шумо ҳастен. ҳамин муддати 2 ҳафтае ки очам дар меҳонаи мо ҳастанд, ман ҳамин якум ҳафташ бовар кунед дӯстони азиз, намедонам ки чӣ хел гаштаму, чӣ хел видео кардаму, чӣ кор кардам. гӯё нав ако гӯем ман аҳамият додестам, нав ако ман гӯем ҳамин вай кардестам, ҳамин видеоҳои кардестаги мо гӯем фикр кардаву ҳамин хел хубтару нахстар кардестам. гӯем ҳамин хел. шумо чӣ кор кардестед на ин пушти парда? ва у пардаи чӣ кор кардед? ва ҳама пришибкои Нилуфар чӣ қадр там пришибкои мерасӣ? чӣ хели хоначи майдача? она хонаи хутон равен хонача кунед. пардаи чиркин мекунед. инҷа ҳам трезаша кушода мондаги ҳастам. яке аз тамошобинон штатива пурсидан ки чӣ хел штатив доред. ман хеле штатив ҳаста, беҳад штативи качественни, нағзи, удобни ҳаста. ман да беҳад маъқуле. як ҳамудиш ҳамин ҳаста ки вай лампа надорем, мехоҳам якта лампа гирифтан, лампаи отдельни худаш. хунука инҷа сиёвуш харидан дар кор, бештатив ҳаста. лампаое ки штатив катия ҳаста ки бештатива. ман штативам беҳад нағза, ман да маъқул ҳаста. барои ҳамин хотир мехоҳам ки якта лампа гирем. инта ҳам камера, ҳам телефон, ҳама чӣ монда меша, ҳам ихешта, ҳама намудашта сиёҳ карда меша. хунука инҷа касал мешӣ. мана диди беруна шамол. вай иста ман трезае пушум ки чото шамол сквязняк шуд. ва яке аз тамошобинон бо гуфтанд ки апа Нилуфар чӣ ба ортон заминда. заминда неста дӯстони азиз. тагишта ман хеле ваёи тухмамондагӣ ҳастам, коробкаҳои тухмамондагӣ ҳастам. ва гуфтагӣ ҳастанд ки дар ягон вай чӣ мегӯянд сатилҳои пластмассови гирифта монен, хубтар ҳастай, нахстар ҳастай. исто рафтем ин сиёвуш кати инҷа гап зада намешад. не сиёвуш ҳамин орда дӯстони азиз мумкин нест даруни чизи пластмассови да гирифтан, даруни пакет да гирифтан умуман мумкин нест дӯстони азиз. чӣ ки бибинед ҳама ордо линчада ҳастанд ва бо аҳамияти агар кам бошад, мисалан 2 кило 3 килограмм бошад, агар чизои коғазида ҳастанд, салафайда ё ки пластмассида нестанд. барои он ки
орд кондиция тез кондицион мешавад. ман ҳамин чиза низ якум бор фаҳмидам. вақте ки 50 кило орд гирифтаму дар ҳамон баки обе ки дорем дар ҳаваи ҳамаша холӣ кардам, мондам, кришкаша пӯшидам, мондам, хушрӯҳак бо ҳамиваи бехта будум. вай ку кондитсият шудай, безеб шудай, мо нафаҳмидем. умуман беҳад қиндай ҳами вай орд кондитсият шавад. агар беҳад қиндай фаҳмиданаш, якумаш ин ҳамо орд чихел кун падём наметиҳад. вақте ки нон мекунен, ягон булочка мекунен, аммо чихелай вақте ки орд нағз бошад, хушрӯ бошад, ҳамо нонам хел падёми хушрӯ метиҳад, ранги бисквит баре. А вай падём вообще наметиҳад, сирх мешавад, тамом, падём вообще наметиҳад. вай значит орд безеб шудагӣ аст, вообще хӯрдан мумкин нест вая. баъд дуюмаш ин ки ҳамон вақте ки нона мепазем камтар хали тришмазза худи мегӯ ки хамиртриш андохтагӣ астша. хамиртриш агар бисёр андозӣ, агар да хамир чихел тришмазза меша. анам хел тришмаззаи хали талхча камтар меша. вай маззаш хали сахт маълум нест, камтар маълумай ки ҳамин тришчаву талхакай. значит вай кондитсият шудагӣ аст, мумкин нест. вай вақте ки хамир мекунем, хамир ёз наметиҳад. вақте ки масалан хамир мекунем хели ёз метиҳад ку, а вақте ки кондитсият шавад вай ёз наметиҳад, хамир канда мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз умуман мумкин нестай чизи пластмассида гирифтан. аз ҳамин бозе ки манам хел фаҳмидам ки орда чизи пластмассида мондан мумкин нест, ман вообще чизи пластмассида намемонумша, пакета вообще намегирам. агар ки дар ҳамон чизи пластмассиам агар монем, ҳаракат кунем ки кришкаш кушода бошад, то ки вайда ҳаво дурояд. барои чӣ масалан орда мебезему ба хамир мекунем, то ки вайда ҳаво расад. барои ҳамин хотир мо кришкаша кушода монем, то ки ҳаво дарояд, ёки ҳаракат кунем ки дар чизои пластмассавӣ нагирем. лаба сарата задӣ. манам дӯстони азиз вай андохтам, чеснок андохтам бошад. шавҳарам намебинанд чеснокати ва нахӯд наандохтам бошад, барои он ки духтур мода гуфта буд ки нахӯд, луби, мош хеле чизо ҳаракат кунем ки нахӯрем гуфта буд. барои ҳамин гуфтам ин дафъа наандозам, дафъаи дига баъд меандозем. манам хеле багда ман орд гирифта будам, кришкаша пӯшида будам хушрӯ карда, ам хеле шуд. ва ҳатто даже дӯстони азиз дар даруни ин бак об гирем, кришкаша пӯшем ку аммо об безеб мешавад. барои ҳамин кришкаш камтар янима мемонем ки то ки ҳаво дро даруни ҳамон чӣ. ҳанам хел дӯстони азиз як ма хона равам, бинам кани кӯдако аллакай Салмон ай хобуш хестай. Нилуфар, Света кишер инҷа биёен тез. дӯстони азиз манам бринҷиша андохтам оша, намакаш аёдам омада эзи обаш вай шавад. намакаша чашам чихел аст, намакам мекунем тамом ба дам мекардем. дастархонаи картофта тайёр мекунем. ин оши гӯспанди, гӯшти гӯспанд кати. шавҳари ман ош кардан як дек мана ош дам хӯрдай. дафъа бринҷи ёва кати кардем, бринҷи панҷакен катинем. вай гӯшто дар холодильник буданд, вай ҳамаша якбора андохтам, гуфтам бо вай заморозка накунам. бача недели бобо шудаст сергӯшт. чеснокошам гирем. Давай майдачош пурайдир. дӯстони азиз мо обед карда шудем, меҳмонҳои гӯст сел кардем гӯем. ва инҷода кӯдакоя хобонум гуфтам ки бина хоб намеран, бина шиштаям гуфта хулиганӣ карда аз бо балкон мебия. дӯстони азиз дар бораи ҳамин реклама камтар гап занам. гуфтам дина вай фаберлика реклама кардагӣ будам.
чихел гӯям амин рекламахаро норозӣ ҳастанд ки ва реклама кардин наш мегӯд мана аввал кунен ва яш мегӯд мана аввал кунен барои чӣ вая кардин мана накардин ҳамихали ман ҳаракат мекунам ки ҳар рӯз подряд реклама накунам масалан имрӯз бо пагаи дигар мехай реклама накунам ақаллан ҳамин як рӯз ёки ду рӯз гузарад баъд реклама мекунам ман ва ҳатман ҳаракат мекунам ки масалан рекламаҳо як хел набошанд ҳамон продуктаи фаберлика заказ мекунам ман пули реклама намегирам балки продуктаи фаберлика заказ мекунам ки то ки одамо да нишон диҳам ҳамон чизи реальния гӯем ҳамон чиза нишон диҳам ки мана ин ҳамин хел ҳаста ягон камбудиҳо дошта бошад мегӯм ки хеле камбудӣ дорад ё нағз бошад бисёр чизош хай нағз ҳаста ягони хеле камбудии глобални гӯем надорад ки ман гӯм ки дар ҳақиқат ҳамин хел ҳаста ҳама чизош нормални ҳастанд нағз ҳастанд истифода ман бурдестам то ҳол лекин бо всё равно недовольни ҳастанд ки масалан ихел ёки ӯ хел гапҳо мезананд барои ҳамин хотир ман ҳамин хулосада омадам ки дигар ҳаракат мекунам ки дар як моҳ якта реклама яъне якта рекламаи фаберлика масалан якташа мекунам тамом ини як одама тамом то ки тамошобинон безор нашаванд барои он ки комментариҳо мешавад ман намегӯм ки намешавад бисёриҳо мегӯянд ки масалан фаберлика ҳамин фаберликатон кати ҳамин рӯз наистанд ки ҳамин фаберликати безор карден гуфта ман бовар дорам ки ҳар як блогер намегӯд ки масалан ки мехоҳад ман фаберлика реклама кунам биёе намегӯд ҳамон одамо худошон мегӯянд ки реклама кунен гуфта баъд реклама мекунем шуда мана чиқа як моҳ зиёд буд ки вообще фаберлик набуд ягон кас заказ намекард ва ҳамин гӯем чанд қаш шуд ки як-ду кас заказ кард ва ҳамин хел ҳолат шуда ман хай мефаҳмам барои ҳамин хотир ман ҳамин хулосада омадам ки дар як моҳ якта рекламаи фаберлик бас аст хуб аст ҳам ба хотири тамошобинон то ки безор нашаванд гӯем ай фаберлик ва ҳам ба хотири рекламахаро ки то ки масалан ягон одам ягон кас гӯем ба ёдам равад нависанд шуна ягон коргар пайдо шавад ёки ягон харидор пайдо шавад ту гӯем нависанд шуна анаме хел дӯстони азиз нависен фикратона ман ҳама хел худм ҳама хел одам ҳастам ки ман ами блогерои русҳоя ва ёя бисёр тамошошон мекунам ва бовар кунед дӯстони азиз амин русо блогерои русо ягон видеошон береклама нест як рӯз реклама ягон пулисоса як рӯз реклама ягон продукта як рӯз ягон реклама ягон чиза ами ишқилиб ки ами ҳар як видеошон ягон реклама ҳаста ва ман хеле як хел ва ёдам комментариҳошонда менависанд ки масалан ту фақат реклама мекунӣ манда ку дӯстони азиз фарқаш нест ман ҳамон асёуша биндан амир рави гӯшошона бурдия да бети рӯз хоб намеранд гапомамаш парид дӯстони азиз чӣ хеле ки гуфтам манда фарқаш нест ман ҳамон рекламаи тамошо мекунам дар корум бошад масалан менависам аммо вайда ёки дар кор набошад даже ҳатто намегзаронам ҳам хел тамошо мекунам рафт тамом дига ҳичи негӯем ягон ҳолатҳое мешавад ки реклама полезни ҳаст ягон вақтҳое мешавад ки хай вообще аҳамият намедиҳам хел нестам ки масалан барои чӣ ҳар дафъа реклама мекунанд ҳанаме хел барои ҳамин хубтараш ҳамин дар як моҳ якта шавад бас ҳастай барое ки бо курс ҳастай ман курс вай мекунам ёд метиҳам ва ҳамин блогерои нава низ нишон метиҳам реклама мекунам ҳаракат кардан дар кор ки масалан беҳаминам гӯем ман дер мекунам реклама бо ҳаракат кардан дар кор ки масалан дар як моҳ як бор ду бор гӯем бас аст анаме хел дӯстони азиз чота берун имрӯз саҳари ҳаво хушрӯ буд амин абед баъди абед резко ҳаво хунуки ях шуда ки ҳаво как всегда пасмурно